яъне вақте ки коргари хориҷӣ барои муҳлати муайян омада яккаписарҳо аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз рӯи сол аз рӯи шаҳре ки шумо мебиёред. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат видеоро тамошо кунед. Нафарҳое ки дар шаҳри Москва қарор доред, барои шумо стоматологи тоҷик дар кор боша, агар рақамҳои телефонашон мебураем, метавонед ки қатъиш дар тамос бошед ва тамоми намуди проблемаҳои дандонтона метавонед ки иншааллоҳ ҳал бикунед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: Федератсияи Русия муносибати худро ба муҳоҷирати меҳнатӣ тағйир медиҳад. Дар изҳороти расмӣ ҳарчи бештар шакли муҳоҷират бо шарти бозгашти ҳатмӣ ба ватан садо медиҳад, яъне вақте ки коргари хориҷӣ барои муҳлати муайян омада тибқи шартнома кор мекунаду маош мегирад ва боз ба ватан бармегардад. дар бораи гузориш ба чунин шакл моҳи сентябри соли 2025 вазири рушди иқтисодии Русия изҳори назар карда гуфта буд, Русия бо сабаби норасоии кадрҳо ба ҷалби кормандони хориҷӣ идома дорад. ҷалби кормандони хориҷӣ бо дархост, яъне барои корхона, соҳа ва минтақаҳои мушаххас изҳори назар карда шавад. ба қидаи ӯ барои ин назорати шадидтар лозим мебошад. яъне чӣ хеле медонед, аз моҳи сентябри соли 2025 Федератсияи Русия барои ҷалби коргарон ба Русия барои норасоии қувваи кор шаҳрвандои хориҷиро ба кор даъват кардааст ва дар ин бора Думаи давлатии Федератсияи Русия қайд карда гуфт ки аз шаҳрвандони хориҷӣ, махсус шаҳрвандои тоҷик, даъваткунӣ ба кор оғоз шавад, яъне ки ҷалб кардан ба кор дар корхонаҳои Федератсияи Русия. ва раиси кумитаи Думаи давлатии Русия қайд намуд ки аз иҷа пас ҳар касе ки даъват мешавад ба Федератсияи Русия ба корхонаҳо бо тариқи дархост, яъне бо тариқи даъватнома ба корҳо ҷалб карда шаванд. мисол, ширкатҳои Федератсияи Русия аввалан барои шумо метавонанд ки даъватнома равон кунанд ва баъдан шумо бе ягон мушкилӣ бирем ба Федератсияи Русияву аз пайи кору фаъолиятон бошед. Кумитаи Думаи давлатии Федератсияи Русия ин чиза ҳамин хел тасдиқ кард ва гуфт ки барои муҳоҷирон кори осон мешавад дар ҳолате ки бо тариқи дархост муҳоҷирон ба кор ҷалб карда мешаванд. ин буд информатсияи нави мо. Комментарияҳои шуморо мехоҳем камтар ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунед. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Солибон. мегуфтанд ки ҳозир яккаписар ба хизмати ҳарбӣ даъват мешавад ё ин ки не? ва алайкум салом бародари азиз. Яккаписарҳо аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. як нафари дигар нависонда: салому алайкум акаи Солибон. барои чӣ видеоҳо ҳозир каманд? ба хотире ки мо чанд бора аллакай гуфтастем, шукри худованд ки коруборомон камтар бисёртар ҳастад ва ҳамон ки вақти холигӣ меёбем сразу видео мекунем. худованд кунад ки ҳамамон доимо ҳам хеле серкор бошем ва зиндаву саломат бошем. ҳусайн нависонда: салом ака, чӣ хел шумо хати як суҳбат кунем? савол дошта бошед дар ҳамин комментария бинависон бародар. боша нависонда: дар Россия амнистия мешавад ё ин ки не? дар бораи авф дар Федератсияи Русия ҳозирашда ягон информатсия нест. як нафари дигар нависонда: Солибон чӣ хел бародар, дар бораи растамошка информатсия дед. аз рӯи чӣ нархи растамошкаро баровардан дар кор? пешакӣ раҳмат. аз рӯи сол аз рӯи шаҳре ки шумо мебиёред, агар мошина дар назар дошта бошед, яъне ки ҳар як мошине ки ворид мешавад дар иҷа боз нархномаи худша доранд, вобаста ба ҳамон нархнома баъд растамошка муайян карда мешавад. Аюбҷон нависонда: салому алайкум додар Солибон. пешакӣ раҳмат, як савол дорам. ҳозир ман Тоҷикистон омадагӣ 9 моҳ патента пулаша споридам, 3 моҳ наспоридам. баъди чанд моҳ равам ба Русия. илтимос саволимда ҷавоб тедодар. вақте ки пули патент споридагӣ набошед, вақте аз Россия биромадан барои шумо ягон мушкилӣ наёварда бошанд, боз метавонед сразу биред. лекин аз ҳама хуб як бор дар ниётона проверка кунед. Бахтиёр нависонда: ҳамин реклама чӣ дар кор? ба фикрам ман дар каналам ранги баъзан каналҳо 10 та реклама надорам.
ё ягон рекламаи зараровар надорам. Як дона рекламае ки амурам дар 4 рӯз 5 рӯз як бор мекунам. Иш фикр мекунам проблемаи шумо нест. Шаъбон нависонда: салом додарам, писари ман Россия рафтагӣ буд. Барои водави патент кардан ба автобус савор мешавад, лекин карта надоштааст. Контролёр қапида штраф кардааст. Барои патент кардан ягон проблема мешавад. Штрафа вовремя пардохт карда бошад намешавад. Дар ҳамон ҳолате проблема мешавад ки пайҳам якбора мегӯем ки 3 та нарушение кунад, 3 та штраф кунад, баъд ҳамин чиз зарар оварда метавонад. Як нафари дигар нависонда: патент аннулировать шудаид. Боз мешавад вастанавид карда ё кай боз аз нав патент карда мешавад? Не, патента намешавад вастанавид кунед. Вақте ки патент аннулировать мешавад, шумо аз ҳамон рӯзи аннулировать шудагитон ҳисоб мекунед. 1 сол ки гузашт, баъд аз сайри нав метавонед патент бигиред. Боз зинда ва сарбаланд бошед. Видеои имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.